глагол ехать бошад агар дар ҳолати истифода бурда мешавад ки ҳаракат бо транспорт, бо мошин, бо автобус ва дигар нақлиёт бошад истифода бурда мешавад ва дар як самт. ва ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад рафтан омадан. Мисол: я еду в школу, я еду в школу. ин маъни онро дорад ки ман ба мактаб рафта истодам, яъне бо нақлиёт, бо мошин аст, бо поезд ёки бо автобус. глагол приехат бошад агар ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад омадан ва инро низ мо дар ҳолати истифода мебарем ки вақте ки ҳаракат бо транспорт бошад. ин глагол низ ба ду замон табдил меёбад, яъне замони гузашта ва замони оянда. Мисол: я приехал из школы, я приехал из школы. Ман аз мактаб омадам.